Субахайр, гайсакой, ма шави дрос, короче, машина кадам родной, хато кадам дига шар рафтум, бо хестум иш ҷа омадам шаваки задам хава родной, рост дига бина чанд рӯз шид, як ҳафта шидак, инам хали путешества кардесам родной, гаштесам, инам хали дадрани машинам ховам родной, меҳнат кардесам. Ози хестум, алҳамдулиллаҳ. Оз медрум я душ пуш мекунам и сусу эфир мекунам. Эфирда чақ-чақ мекунем родной. Танача мадин родной, чихе бақай родной. Чашм накунай родной, чашм накунай. Зинда бошен. Май қаки дига хов мекунам родной. Мехезум мерам, я душ пуш мекунам, эфирда во мекунам. Зинда бошен. Короче, шаҳромак дар штати Огайо ай родной, нем хеле гап хабар ай родной, ниҷа одамо пай дастошон намондагиян, ини арена чим чи ай родной, шаҳромак неми қади кӯчада ҳай ҳуй кардеса ай родной. Штати Огайора тамошо омадем, я 3 рӯз иншаалло ҳами ҷаем. Нигоҳ кун родной. Гарени бади интересни ай родной рави. Валла родной, ҳар шаҳрш, ҳар хелай атмосфераш. Ина одамо рави шита задосан родной. Инҷа ман инҷа заказ дорум, заказ ма мегирам, медам мерам. Нимада кави онлайн зор таомана. Амиго. Чикор кунам, аюси биём? Вағас кайса мега аюси биё. бачаҳои ча штат Огайора тамошо кардесем родной. Инам хеле автобусҳо, инам хеле донишгоҳу понишгоҳу гап хабар родной. ҳар як кунҷи Америкаро тамошо мекунем. Инҷа иншинаравӣ дар инҷа сумкаша мондай, кофеша мондай, дар автоби қароғ ховай. Телефон, планшет, гап хабар. Hello. How are you? You good? Oh yeah, thank you. Just got tired. What's your name? Shelly? Shelly? Shelly, you good? I'm good. Thank you for asking. Have a good day. You Давай, too. меморам барот. Бё, дастатаям чакну. Thank you. Bye bye. So kind. Давай, ҷанима, хай. I appreciate it. Давай. Хай одамияй родной, яке мазаш неста, хели дайда амуҷа родной. Ягон касал пас. Бачаҳои ча ира бине чихе интересни ай родной. Нигоҳ кун родной. Туристо, пуристо, ҳай ҳуй гап хабар. Онлайн ёроҳо барои будшавӣ надоранд родной. Have a good day, man. Alright, have a good day. You okay? Hi, man. How are you? Ава. Нигоҳ кун чихе обод ай Америка родной. Нигоҳ кун мардум онҷа мешина гап хабар мекунанд родной. Ман айнем инҷа заказ дорум. Hi, man. бачаҳои ча аҳамият додаем родной, ман англисиро каматам ёд гирифтам родной. қатъи любой хен хо чапав роста гап зада рафтесам, наметарсам дига. барое ки вақтҳои бекорим дар родной приложени феъла родной ҳавая скачат кунӣ, қатъи гап мезана, роберте қатъи ба англисӣ гап мезана. вақтҳои бекоритон дарам хеле бихонед, англисиро родной ай гапзанӣ ёд мегирӣ, ай луғат зиёдкуниву ин ва ёд намегирӣ. фаҳмиди родной? ҳозир нишонтон метам. инам бачаам аби родной. нигоҳ кун. ин приложениро скачат мекунӣ, робертай родной қатъи гап мезана. нигоҳ. First thing people usually do when they wake up in the morning. И ба англисӣ мегам, ман англисиро намефаҳмам, ки дар тагиш ба русӣ навистаги. Чӣ мегаи? Что люди обычно делают первым делом, когда просыпаются утром? Дионайчи, конечно, хонадори. Хонадори ба англисӣ чӣ мешавад? Ман намедонам родной. Короче,
мақсади гап ҳамин приложение феъла родной гарани зурай қатид гап мезанад дар любой тема чанд калимае медонӣ ҳамун калимаҳо қади гап зарадной вай обратно ба англиси гап мезана ба русӣ менависад русиша мехонӣ англисиша гӯш мекунӣ ҳамхели вақтҳои бекорида ёдуш мегирӣ родной ман инам хеле вақтҳои бекорин да хондасам айрӯи нами родной да берин қатъи одамо гап задисам уже ба номи Алло ман уже хеле мефаҳмам родной гапам зада натонам спокойно фаҳмидесаншона бачаҳо ча приложение раскачат кунед дар телефонтон бадроен. What's up, man? Cancel that. Thank you very much, man. No. Sorry about that. No. Don't- What's up? No. Excuse me? Yeah, disregard that. Yes, ma'am, thank you. What's up, man? Do not do this. My friend, no here no, party. It ain't no buts if for what, Okay, okay? okay. Have a good day. No. Because here you're blocking the roads. You're almost causing people to have a little bit of accident. Okay. This is not acceptable, okay? I'm sorry, I man. will have this vehicle towed fast so you can say kumbaya. Okay? Okay. Thank you, man. There's no parking here, boss man. I'm sorry. Yeah, so don't. Okay, man. Have a good day. Штат Огайора тамошо кунე родной. Нигоҳ кун. Гарани интересная, брат. Хушругира бида хавара родной. Иншааллоҳ Худо қувватият тамоми ҷои ҳами Америкаро мегардем. Биравид гарани бадай не. Зуриш медонӣ дар чие, брат? Одам нестай дар шаҳр. Биравӣ ҳам қадар хушрӯа чие одам нестай. Не я одам бидай. До. Церква би. На бачаҳо ча штат Огайо ки ҷои родной гарани обод бидай родной гарани баъд интересни зданияро би родной здания пешравишона ки ҷои родной нигоҳ кун родной центра родной гарани интересни хеле ҷои интересни зур дошта таи замин қати раҳи мошин доран родной на ай даран мошино меояд нами автоби қароғ дар родной центрда гаштаистам ки ягон ҷои хушрӯшона видео кунам шумодан пешкаши шумо кунам родной ина ҳама лесоҳо қапидиян инаи мошина карочи нигоҳ кун родной гарани хушрӯ будай Америка любой ҷош тозаи родной нигоҳ кун гарани штати хушрӯ будай я 2-3 рӯз дар иҷа мегардем родной. What's up? For Raymond DoorDash? You? Yeah, Raymond. Okay. Thank you. Кода бугӯёq. Oh, here. 6114. One sec, please. One sec. 6114. Yep. Have a good day, man. Thank you. You Hey, too. man. It's here. What, the nose piercing? Piercing? Yeah, the nose piercing. You like piercing? Yeah. Uh-huh. Yeah. Прическа. Bleach my hair. Yeah. Yeah. Style good. Yeah. Thank you. Have a good day, man. Yeah, you too. Рӯя патсафет қати стайлет. Шаҳромак неми шаҳр дар родной движение кадистай родной ҳай ҳуй гап хавар. Нигоҳ кун родной. Hi, man. 2921. What's up? 2921 Name? Mitchell. Mitchell? Yeah. You recording with your glasses? What's up? You recording with your glasses? My glasses? Good, yeah? Have camera? Yeah. That's cool. My friend, pina bugu. Oh yeah, pen. Oh yeah. 2921. So, 2, 9, 2, 2921. 1. Have a good night, man. Давай, родной. Ина родной, тамошо кунე родной. Шаҳра родной, штата родной, ободай родной. Дар ин штат мигрант нестай родной. Чото ҳамин чанд штатҳои ман рафтаистам мигрант нестай. Тоҷик исусу нестай. Тоҷик исусу нестай. Thank you very much. بیا مشتاق. Ава, хан. ممنون براتون.
نگاه چه آدمای خوبن رادنای کابریالت قدی رفته سرانوی خاله بلوندس شامه برورا میگم من نگاه که موبایل را قدی میره هیچ که هیچی نمیگه رابی بچورا پروتیف بروماد رفت گارنی خوشو بوده اشتاد نه